ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд, мутаваҷҷеҳ бошед ба барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои роҳбарикунанда дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот таъин гардиданд ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Лоиқзода Қаноатшо аз вазифаи раиси ноҳияи Рашт озод гардида, Муқими Раҳимҷон Набизода иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Рашт таъин гардид. طبق قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان رحمانزاده لالخان فتور با سبب به نفقه برآمدن از وظیفه دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد گردیده سبزه علی نظیرزاده دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و سعیدزاده باباجان عبدالقادر معاون یکم دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین شدند. Файзуллозода Хуршед Мирзо бо сабаби ба вазифаи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷинвести, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ таъин гардидан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш озод шуда, ба ҷои ӯ Нориён Парвиз Исматулло директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш таъин карда шуд. ҳамчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Назарзода Нурулло Ғаффор директори маркази ҳамоҳангсозии лоиҳаҳо оид ба таҷдид ва рушди иншооти инфрасохтори иҷтимоӣ таъин гардид. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор кадрҳои сатҳи роҳбарии дастгоҳи марказии прокуратураи генералӣ, прокуророни ноҳияҳои Рӯшон ва Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ноҳияҳои шаҳри Нав, Файзобод, Нуробод, Лахш, шаҳрҳои Роғуну Норак, Хуҷанд, Панҷакент, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров ва шаҳристони вилояти Суғд, ноҳияҳои Ҷайҳуну Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон аз ҳисоби кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба, болаёқат ва поквиҷдони соҳа таъин гардиданд. сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои Вахшу шаҳри Тузи вилояти Хатлон иваз гардида, дар сохтори хадамоти шиносномадиҳӣ ва қайдгирии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон низ тағйироти кадрӣ ба амал омад. зимни суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо дар назардошти вазъи кунунии авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақа кадрҳои ба вазифаҳои пурмасъул таъин гардидаро ба хизмати содиқона бар нафъи давлату миллат ҳидоят карданд. тавре бояд заҳмату фаъолият намоем ки барои пурра решакан кардани ҳолатҳои ҷинояткорӣ дар самтҳои хариду фурӯши замин, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба сафи гурӯҳҳои террористиву ифротгаро натиҷаи дилхоҳ дода шумо дар ҷомеа намунаи ибрат бошед, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар остонаи таҷлили ҷашни наврӯзи байналмилалӣ рамзи ин ҷашни бостонӣ ва соли нави миллӣ тасдиқ гардид, ки ин ташаббуси навбатӣ барои муаррифии бештари суннату оинҳои гузаштаи пурифтихори ниёгонамон дар замони муосир замина хоҳад гузошт. суманак ва гули наврӯзӣ ҳамчун нишонаҳои эҳёшавии табиат ва муждаи фарорасии баҳори оламафрӯз дар разми ҷашни байналмилалии наврӯз мавқеи хоса дошта, минбаъд бо ба эътибор гирифтани ин рамзҳо ҷашни бостонӣ ба ҳайси соли нави миллӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар ва Бобуалӣ Тавозода. дар воқеъ наврӯзи байналмилалӣ байни дигар ҷашнҳо бо хусусиятҳои накӯю муттаҳидсозӣ, муждаи эҳёшавии табиат ва фарорасии баҳори файзбор ҳазорсолаҳо боз дар сатҳи ҷаҳонӣ маҳбубияти хоса дорад. ин ҷашни бостонӣ маҳз аз даврони кӯҳан то ба имрӯз бо анъанаву оинҳои хосу мондагораш беш аз ҳар вақти дигар густурдаву шоистатар таҷлил мегардад, ки ин раванд бештар дар замони соҳибистиқлолии мамлакат муяссар гардид. дар баробари мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни наврӯз, ки чанд сол қабл бо ташаббусу пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷонибдории як қатор кишварҳои ҳавзаи ом аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид эълон карда шуд, имсол рамзи он ба ҳайси соли нави миллӣ тасдиқ ва барои истифода дар рӯзҳои баргузории ин ҷашни фархунда тавсия дода шудааст.
рамзи ҷашни байналмилалии наврӯз ва соли нави миллӣ бо ороишоту хусусиятҳои хос ва оинҳои мондагор аз 7 табақ иборат мебошад ки ба андешаи олимону муҳаққиқон ин нишонаҳо аз ҷашни марбут ба табиат будани наврӯзи байналмилалӣ башорат медиҳад. ин рамзи наврӯзӣ дар мувофиқа ва ҳамкорӣ бо академияи илмҳои тоҷикистон иҷро шудааст ва ифода мекунад арҷгузорӣ ба суннатҳои миллӣ, арҷгузорӣ ба наврӯзи байналмилалӣ. 7 табақи осмониро дар назар дорад, ифода менамояд. дар ин ҷо рамзҳои нақшу нигори миллии худамо, нақшу нигори чакан ки мо аз он ифтихор дорем ки имсол аз ҷониби ЮНЕСКО пазируфта шуд. мо аз ин ҳам хеле сарфароз ҳастем. маҳз ҳамин нақшу нигорро дар ин ҷо нишон додем. дар табақи болоияш бошад 7 рангро нишон додем ки ин ҳам рамзи осудагӣ, рамзи ободии кишвари мо мебошад. истифодаи васеъ аз рамзи ҷашни байналмилалии наврӯз ва соли нави миллӣ дар замини насли имрӯзу фардо худшиносиву ҳуввият ва арҷгузорӣ ба гузаштаи пурифтихорамонро устувор нигоҳ дошта, тадбирҳои хос ба ин ҷашни бостонӣ боз ҳам бо шукӯҳу шаҳомати нав сурат хоҳад гирифт. мавриди таъкиди хос аст ки ҷашни байналмилалии наврӯзро хурду бузурги мамлакат бо шодию нишоти беинтиҳо истиқбол мегиранд ва омодаю пешниҳод кардани рамзи он ҳамчун соли нави миллӣ ба шукӯҳмандтар таҷлил намуданаш асос хоҳад гузошт. насби рамзи ҷашни байналмилалии наврӯз ва соли нави миллӣ дар назди биноҳои маъмурию марказҳои хизматрасонӣ ва мавзеъҳои баргузории чорабиниҳои идонаи марбут ба ин ҷашни бостонӣ имкон фароҳам меорад ки сокинон бо ифтихору сарфарозӣ яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои миллӣ наврӯзи байналмилалиро дар сатҳи баланд ва шоиста таҷлил намоянд. дар хоҷагиҳои кишоварзии вилояти Суғд беш аз 136 000 гектар кишти баҳории зироату сабзавот пешбинӣ гардидааст. бо ин мақсад санҷиши ҳолати омодагии техникаю таҷҳизот ва захираи маводи моддии техникӣ барои кишти баҳорӣ ҷараён дорад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар кишти баҳорӣ беш аз 260 трактори нармкунанда, 160 тухми пошак истифода ва 400 нафар механизатору мутахассисони муҳандисӣ техникӣ ширкат меварзанд. дар ҷамоати деҳоту ҷамъиятҳои саҳомӣ ба номи Абдурраҳим Ҷумаев, Раҳмон Набиев, Ҷаббор Расулов, Саидхоҷа Орунхоҷаев ва Турсунбой Қӯшатов аз ҷониби гурӯҳи кории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғду сарриёсати кишоварзии вилоят ҳолати омодагии техникию таҷҳизоти нармкунанда, коркард ва тайёрии устохонаҳои механикию механизаторон баҳогузорию мавриди санҷиш қарор гирифт. аҳли заҳмати хоҷагиҳо бо масъулият ба давраи кишт техникию таҷҳизотро омода менамоянд. техника, тракторҳо, таҷҳизоти мола, сихмола, хаткашӣ, ҷояккашӣ, тухмипошӣ, дорупошӣ аз таъмири куллию ҷорӣ бароварда навсозӣ гардиданд. бино ба ҳолат тақрибан 85% трактору тухмипочакҳо истеҳсоли солҳои қаблӣ буда, қисмҳои аксари онҳо пурра нав карда шуданд ва дар баробари ин солҳои охир хоҷагиҳо ба хариди техникию таҷҳизоти нав кӯшиш мекунанд. бо қувваи муҳандис техникаҳо пурқувват карда шуда дар қисмҳо ва таҷҳизот намоварию ихтироъкорӣ ҷорӣ мешавад. мо ҳамин соли 2018-2019 сети трактори нав харидем. дар устохонаи таъмирӣ тухмпошакҳои тоқа сохтем. ҳамин техникаҳои нармкунандаро моторша нав кардем, таъмир кардем, ремкам кардем, нуқулқутиҳоша иваз кардем. ҳамин тракторҳои мавҷуда ва ҳамаш ба аккумуляторҳои нав харидорӣ карда шуд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таҷрибаи пешрафтаи истифодаи тухми пошакҳо барои кишти пахта бо чигити лӯчкарда истифода мешавад ки аз давлатҳои Руминия, Австрия, Чин ва Туркия ворид карда шуданд. истифодаи тракторҳои нав сифату самаранокии корро таъмин мекунад. барои ба ҳолати меъёрӣ овардани кори трактору таҷҳизоти соли истеҳсолашон қаблӣ дар таъмиру навсозии захираҳои моддии техникии бештар сарф шудааст. дар аксари тракторҳо муҳаррикҳо таъмири асосӣ ва аккумуляторҳои нав насб гардидааст. дар сифати таъмири тухми пошакҳо ҳолати занҷирҳо, дандонаҳо, ғилдиракҳо, тухми қуттиҳо, равғанҳои молиданӣ ва танзим барои қаторҳои кишт муҳим аст. иштироки шумораи меъёрии механизаторон, касбияту таъмини шароити иҷтимоии онҳо ва таъмини мутахассисони тухмипошӣ бо либоси махсус аз талаботи давраи кишт мебошад. дар ҷамъияти саҳомӣ ба номи Абдурраҳим Ҷумаев аз соли 2015 курси омӯзиши касби механизаторӣ амал мекунад ва дар ин давра 240 нафар механизатор тайёр кардаанд. ин аз роҳҳои ҷалби ҷавонон ба касби механизаторӣ
механизаторӣ мебошад. дар ноҳияи Бобоҷон-Ғафуров анҷоми кишти баҳорӣ дар муҳлати муқаррарӣ, яъне 15-20 рӯзи баҳорӣ аз истифодаи пурсамари трактору тухми пошакҳои мавҷуда вобаста аст. зеро тибқи меъёр як трактор бояд 55-60 гектар кишт кунад, аммо имрӯз ба ҳисоби миёна ба як трактор 100-120 гектар кишт рост меояд. дар давраи кишт кори техникаҳои кишоварзӣ дар 1 ва 2 баст ташкил карда мешавад. хоҷагӣ дорои 18 адад тухми почак мебошад. агар дар як рӯз ҳамин тухми почакҳо 8-10 гектар тухм кишт кунанд, агар имконият ҳаст мо ҳамин дурнамои 1650 гектаре 10-12 рӯз муҳлати кӯтоҳи оптималива ба итмом мерасонем. бар замин бар асари иқлим, муҳлати сардию намии кам дар қисми заминҳои кишоварзӣ дар давраи зимистон лӯндахок ба вуҷуд омада, майда кардани онҳо кори иловагии давраи пеш аз кишт аст. дар як қисми заминҳо коркардҳои иловагиро ба монанди теғзанӣ барои майда кардани кӯлохҳо истифода бурда барои кишти баҳорӣ замин бояд ҳаракат шавад. барои мо аз техникаҳои иловагӣ, агрегатҳои иловагӣ ва коркарди иловагиро истифода мебарем. дар баробари омода намудани технику таҷҳизоти кишоварзӣ, кишоварзону хоҷагидорони ноҳия бо рӯҳии баланди анҷоми кишти баҳорӣ ва заминагузорӣ ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҷаҳд доранд. Равзари Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Сух, барои барномаи Ахбор. хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Кушониён нақша доранд дар майдони 11 000 гектар кишти пахта гузаронанд. бо мақсади амалисозии нақшаи мазкур дар ноҳияи 101 тухми пошак дар хатти тайёр гузошта шуда, дигар таҷҳизоти техникӣ ҳам аз таъмир бароварда шуданд. гузориши хабарнигорони мо. соли гузашта аҳли заҳмати ноҳияи Кушониён бори дигар собит карданд ки онҳо дар ҳама гуна маврид метавонанд аз боздеҳи ранҷ самараи дилхоҳ ба каф оранд, яъне бо таъмини дурнамои истеҳсоли пунбадона нақшаи пахта барзиёд иҷро гардид. пай ин музаффарият омодагиҳо ба мавсими имсолаи кишту кор мувофиқи нақша сурат мегирад. баъди шудгори майдони аз зироат озод гашта, марҳилаи дигар ин омода сохтани техника ва мошиниолотҳо ба давраи кишт аст. ҳамагӣ майдони корами обӣ дар ноҳияи мо 16732 гектарро ташкил медиҳад ки ин пурра ҳамасола кишт гузаронда мешавад ва тамоми хоҷагидорон, деҳқонони мо ҳаракат мекунанд ки ягон ваҷал замин холӣ намонад. барои самаранок истифода бурдани замин тамоми чораҳоро меандешем. дар қатори техникаҳои ба хатти тайёр гузошта 98%-ро намунаи 10 соли охир ташкил медоду, дар қатори 101 тухми пошаке ки чандин сол боз истифода мешаванд, намунаи ҷадидашро хоҷагии тухмипараварӣ ба номи Файзалӣ Саидов ба хатти санҷиш ва муоина гузошта буд. дар ноҳияи мо ин сол ба нақша гирифтем ки 11 000 гектар пахта кишт намоем. аз ин 11 000 гектар 3,5 гектараш ба хоҷагии тухмипарварии Файзалӣ Саидов тааллуқ дорад. муҳимтар масъалаи ин аём таъмини тухмии ҳосилаш баланди пахта аст ки воқеан нигаронкунанда боқӣ монда, на дар ҳама навоҳии вилоят ба таври кофӣ захирааш маъни дод мешавад, вале масъулин мутмаинанд ки дар ин самт чораҳои зарурӣ андешида шудааст. дар захирагоҳи хоҷагии тухмипарварии ҳосилот беш аз 700 тонна тухмӣ барои кишти ин мавсим захира шудааст, вале агар хоҷагиҳои тухмипарвари вилоят сари ин масъала чораҳои ба манфиати корро роҳандозӣ накунанд, соли пешомад вазъият ногувор хоҳад монд. бинобар сабаби солҳои охир кам ворид намудани чигити тухмии репродуксияи баланд берун аз кишвар ва аз ҳисоби ки миқдори зиёде, яъне қариб 47% чигит тухми захира карда шуда, ин чигит тухми шартӣ мебошад. муҳимии масъалаи мазкурро ба назар гирифта, тибқи супориши роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва роҳбарияти вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон имсол ҳарчи бештар таъмин намудани талаботи хоҷагоҳи пахтакор бо чигити тухми босифат тадбирои амалӣ андешида шуда истодааст. кишти дигари зироатҳои тирамоҳӣ ба анҷом расида, дар калонтарин ҷамоати ноҳия Заргар низ омодагиҳо ба давраи кишту кор ҳамаҷониба ба роҳ монда шудааст. тайёр ҳастем ки кишти пунбадонро имсол дар муҳлатҳои оптималӣ бо сифати баланд ва сифати хуб гузаронем. баъди пурра аз муоинаву санҷиш гузаштани техника ва мошиниолотҳои марбути соҳаро тавсия ҳамин буд ки вақтро босамар истифода карда то рӯзҳои кишт дигар омилҳо ба анҷом расонида шавад. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи Ахбор аз ноҳияи Кушониён. аз идома ёфтани муношаҳои мусаллаҳона дар Яман то рафт шумораи гуруснагон ва марги аҳолӣ зиёд мегардад.
аз оғози нооромиҳои дохилӣ дар Яман танҳо аз гуруснагӣ 80 000 кӯдаки то 5 сола ба ҳалокат расида садҳо ҳазор кӯдаки дигарро марг таҳдид мекунад. дар Филиппин аз бемории сурхча 203 нафар ҳалок шуда, ҳазорҳо каси дигар ба ин бемории сироятӣ мубтало гардиданд. шарҳи пурраи хабарҳо аз хориҷи кишвар. гурӯҳи террористон ба 4 деҳаи штати Кадунаи Нигерия ҳамла карда 27 сокини осоиштаро ба ҳалокат расонда, чанд каси дигарро захмӣ намуданд. Террористон пас аз ҳамла ба сокинони осоишта зиёда аз 40 манзили истиқоматиро оташ заданд. кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса омада ҷасади сокинонро пайдо намуданд. ба гуфтаи онҳо террористон 3 корманди мақомоти интизомиро асир гирифта бо худ бурданд. ёдовар мешавем ки чанд ҳафта қабл бар асари ҳамлаи гурӯҳи террористон дар Нигерия беш аз 130 нафар ҳалок шуда буданд. идомаи муноқишаҳои мусаллаҳона ва нооромиҳо дар Яман дар баробари харобиҳои зиёд ба марги сокинони осоишта ва ба гуруснагии шадид рӯбарӯ шудани аҳолӣ гардидааст. дар робита ба вазъи мураккаби гуманитарӣ дар Яман Созмони Милали Муттаҳид аз ташкилотҳои гуманитарӣ дархост намудааст, ки интиқоли кӯмакҳои башардӯстона ба ин кишварро бештар кунанд. ба гуфтаи намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, айни замон 80% аҳолии Яман ба кӯмакҳои башардӯстона ниёз доранд. коршиносон иброз медоранд, ки вобаста ба қатъ нагардидани муноқишаҳои мусаллаҳона дар Яман, аҳолӣ ба маводи ғизоӣ ва доруворӣ дастрасӣ комил надоранд. ин ҳолат ба сар задани ҳар гуна бемориҳои сироятӣ боис шудааст. аз оғози нооромиҳои дохилии Яман ва ба миён омадани гуруснагӣ 80 000 кӯдаки то 5 сола ҳалок шуда, 360 000 кӯдаки дигар дучори гуруснагӣ мебошанд. ноамнӣ дар Яман ба хароб шудани инфраструктури тандурустӣ, обу корез, санитарию эпидемиологӣ ва дигар соҳаҳо, ки ба ҳаёти иҷтимоии аҳолӣ сахт алоқаманд аст, зарари ҷиддӣ расонда, боиси сар задани ҳар гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷумла вабо гардидааст. дар натиҷаи нооромиҳои дохилӣ дар Яман зиёда аз 2000 мактаб хароб шуда, 2 миллион кӯдак аз таҳсил дур мондаанд. давоми 2 моҳи охир дар Филиппин бар асари бемории сурхча зиёда аз 200 нафар ба ҳалокат расиданд. шурӯъ аз оғози сол то ин дам зиёда аз 12700 нафар ба бемории мазкур мубтало шуда, 203 каси онҳо ҷон бохтанд. аксари гирифторони бемории сурхча дар Филиппинро кӯдакони то 5 сола ташкил медиҳанд. сабаби гирифтор шудани аҳолӣ ба бемории сурхчаро коршиносон дар норасоии ваксина ва дастрасии комил надоштан ба хизматрасонии саривақтии тиббӣ арзёбӣ мекунанд. ба гуфтаи намояндагони вазорати тандурустии Филиппин, ҳолати мураккаб бештар дар минтақаҳои атрофи шаҳри Манила ба назар мерасад. дар наздикии шаҳри Детройти штати Мичигани Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар корхонаи коркарди пластмас сӯхтор сар зад. алангаи оташ дар муддати кӯтоҳ бинои корхонаро фаро гирифта, дуди ғализ ба масофаи даҳҳо километр паҳн шуда сокинонро ба мушкилӣ дучор кард. кормандони хадамоти оташнишонӣ аз сабаби ҳарорати баланд натавонистанд сари вақт сӯхторро хомӯш намоянд. вобаста ба ҳолати пешомада, аҳолии минтақаҳои наздик ба маҳалли ҳодисаро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар бораи ҳалокшудагону захмиён маълумот дода нашудааст. сабабҳои сӯхтор дар корхонаи коркарди пластмаси шаҳри Детройти Штатҳои Муттаҳидаи Америка муайян нест. идомаи ахбор. соли 2009 ба кор шурӯъ кардани корхонаи истеҳсоли собун дар шаҳри Бохтар шумораи муассисаҳои саноатии вилояти Хатлонро бештар намуд. мутаассифона, хурсандии сокинон дер давом накард. коргоҳи истеҳсоли собун ҳамагӣ баъд аз 2 моҳи фаъолият аз кор боз монд. сабаб дар чист? гузориши Абдурозиқи Азиз. дар шаҳри Бухтар соли 2009 корхонаи истеҳсоли собун ба кор оғоз карда буд ва дар ин ҷо аз 50 то 70 нафар соҳиби ҷойи кор шуда буданд. корхона ҳамагӣ 2 моҳ фаъолият карду халос. тавре маълум шуд, қариб 10 сол боз муассисаи саноатӣ дар ҳолати муфлисшавӣ қарор дошта, ягон сохтори дахлдор барои дубора барқарор кардани фаъолияти корхонаи мазкур тадбирҳо амалӣ намекунанд. ин дастгоҳҳои истеҳсоли собун аст, ки дар ҳолати ногувор қарор доранд. соли 2015 мо як миқдор маводи хом оварда кор шурӯъ кардем. баъд аз сабаби он ки ҳамин боз ҳам мушкилотҳои техникӣ мутахассис ҳамин чанд мушкилот буд, ҳамин корхона фаъолияти доимӣ карда натавонист. тавре маълум гардид, дар корхонаи мазкур шумораи зиёди сокинони шаҳри Бухтар бо шуғл таъмин шуда буданд. ба гуфти соҳибкор Аловиддин Салоҳиддинов, дар сурати мунтазам фаъолият кардани корхонаи мазкур давоми сол то 300 000 сомонӣ имкони пардохти андозҳо вуҷуд дорад ва ҳам корхонаи мазкур дар мамлакат ягона муассисаи саноатӣ маҳсуб меёбад, ки
مواد شستشویی نیاز مردم را استحصال میکند. ما میتوانیم که در یک ماه 500-600 تن صابون خشک‌آلود استحصال نموده همین 50 زیاده از 50 پروژه صادرات کنیم. لیکن برای ما یک دستگیری واقعی در کار. با گفته صاحبکار او یک چند مرتبه به وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو مقامات اجرایی حاکمیت دولتی مراجعت کرده پاسخ قناعت بخش نگرفته است و کنون با آشکارا نداشتن امکانات اقتصادی منتظر کیم کدام یک سرمایه می باشد. آخرین نیتتون چی است؟ میتونید برقرار کرده یا نمیتونید؟ آخرین نیت ما همین است که حاضر ما در مدت یک هفته نزدیک همه استادهای ما متخصص ما تیار هستند. ما برای استحصال تخمین نزدیک 100 تن صابون در این ماه مارس شرایط داریم. سرمایه‌گذاری خارجی هم جلب شدن. همین روزها باید بیان دام مبلغ خوب جدا کنن. حتی دو دستگاه نو هم شرطنامه بستیم روزه نزدیک وارد میشه برای استحصال صابون رنگی جامشی و صابون دستشویی. واقعا هم قریب 10 سال می شود که کسی از مسئولین در اندیشه دوباره به کار شروع کردن کارخانه صابونبراری شهر بختر نیست. صاحبکار وطنی باشد از نداشتن مبلغ بیچاره نالی میکند. پس چی باید کرد که استحصالات وطنی رشد کرده از محصولات وارداتی جلوگیری نمایند؟ صابون اشیای ضروری است که در حیات هر روزه ما چون مواد نیاز اول استفاده می شود. صابون وارد میشن به وطن ما از فدراسیون روسیه، از دبی، از خیتای مثلا. بسیار ناز میشه که لمی وطن خمونده زوادوش استحصال میکنن وارد میکنن بسیار ناز میشه هم ارزون میشه. صنعت عامل رشد جامعه تاسیس جای کار و قناعت بودجه دولتی دانسته می شود. پس چرا وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی و مقامات اجراییه جهت دوباره به استحصالات شروع کردن کارخانه کم نظیر استحصال صابون توجه و یا کمک رسانی نمی‌کنند؟ در ناحیه رشت جهت تشکیل کارخانه‌های صنعتی فراهم آوردن جایهای نوی کاری و افزایش محصولات تدبیرهای ضروری عملی کرده می‌شود. عین حال شماره کارخانه‌های صنعتی 13 عدد را تشکیل داده نقش آنها در غنی گردانیدن درآمدهای محلی تا اندازه مساعدت می‌کند. گزارش دیگولی محمود از ناحیه رشت. در پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان صنعت کنانی کشور هدف چهارم اعلان شده است. زیرا اهمیت ساحه صنعت در حل مسئله های اقتصادی و اجتماعی و تأسیس جایهای نوی کاری سهمی ارزنده دارد. این است که در ناحیه رشت مرحله به مرحله کارخانه های زمانوی بنیاد شده، قسمت کارخانه های از کار مانده برقرار شده ایستادند تا بدین وسیله جایهای نوی کاری و استحصال محصولات صنعتی باز هم افزاید. در دوام سال 2018 8 کارخانه صنعتی فعالیت نمودند که حجم استحصال محصولات صنعتی 33.7 میلیون سومانی را تشکیل می‌دهند. خب جهت اجرای دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت و در سطح بلند پیشواز گرفتن 30 سالگی سفارت دولتی جمهوری تاجیکستان در دوام 3 سال آینده ساخته و استفاده دادن 13 عدد کارخانه‌های استحصالی در نظر داشته شده است. از روی معلومات ناظرات انداز ناحیه رشت عین حال از شماره 13 عدد کارخانه‌های صنعتی فعالیت کارخانه آردبراری شهرک غرب جمعیت دارای مسئولیتش محدود فیض دسترخوان اینچنین یک قطار کارخانه‌های خرد مبل براری و در و تریزه‌های پلاستیکی و چوبی نظررس میباشد. زیرا در این کارخانه‌ها استحصال محصولات افزوده همزمان مرحله به مرحله جایهای نوی کاری تشکیل شده ایستاده است. از جمله در کارخانه فیض دسترخوان شهرک غرب تا همین دوره سال جاری 30 نفر در 2 بس کار کرده ایستادند که از این شماره کارگران 20 نفرشان اساساً زنان و دختران محلی می باشند. همین طریق در صورت عاقلانه و ثمرناک استفاده نمودن فعالیت دیگر کارخانه های موجوده برابر افزایش محصولات صنعتی صدها جایهای نوی کاری تشکیل خواهد شد که بدین وسیله صنعت کنانی در حل مشکلات اقتصادی و اجتماعی ناحیه رشت نقش ارزنده خود را می‌گذارد. ایدیگولی محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. بیننده‌های ارجمند این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. با رسیدن دیگر اطلاعات تازه همکاران ما شما را در نشرهای منبع اخبار آشنا می‌سازند. تنصیحات و خانه آباد باشید.